кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар баробари дигар самтҳо ба парвариши меваҳои ситрусӣ низ диққати махсус зоҳир намуда, дар ҳамкорӣ бо олимони мутахассисон масоҳати гармхонаҳои лимӯпарвариро васеъ менамоянд. дар ҳамин замина роҳбарияти хоҷагии деҳқонии Мурод дар майдони 2 гектар 14 гармхона барои парвариши лимӯ бунёд намудааст, ки айни замон бештари ниҳолон ҳосилдеҳ гардидаанд. шароит, талабот ва имкониятҳои табиӣ ба хоҷагидорон даст медиҳад, ки баҳри рушди ин самти сердаромади соҳаи кишоварзӣ ҳарчи бештар талош намоянд. хоҷагидорон бо мусоид будани иқлим ба парвариши меваҳои ситрусӣ тасмим гирифтаанд, ки гармхонаҳоро бо усули ҷадид бунёд намоянд, то меваҳои босифат ва ба содирот ҷавобгӯ ба даст оранд. ҳарчанд соли гузашта аз номусоидии боду ҳаво ҳосили кам гирифта шуд, вале имсол дар натиҷаи тадбирҷӯиҳо ва коркарди дурусти агротехникӣ нишондоди ҳосилнокии ниҳолон хеле хуб арзёбӣ мегардад. хоҷагидорони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо истифода аз таҷрибаи бой дар ин самт ҳамасола майдони гармхонаҳоро васеъ ва меваҳои сифатан хуб истеҳсол менамоянд. минтақаи гарм ва имкониятҳои фаровони табиӣ ба зиёд гардидани ҳосилнокии ин навъ меваи ситрусӣ мусоидат карда, бо гирифтани ҳосили дилхоҳ хоҷагидорон ҳам рӯзгори худро беҳ ва ҳам содироти онро ба дигар кишварҳо бештар ба роҳ мемонанд. имрӯзҳо ба хотири боз ҳам тақвият ёфтани самти ситруспарварӣ қариб дар ҳама хоҷагиҳои алоҳида ва қидаҳои назди авлигии сокинон бунёди гармхонаҳои лимӯпарварӣ ба мушоҳида мерасад, ки ин аз таваҷҷӯҳ ва манфиатбахш будани ин самт дарак медиҳад.